салом алейкум бародарои азиз, хуш омадем ба канали клипро ва гуфтаниём. бародарои азиз, дар видео лайк, подписаться ва поделиться ҳатман метавонем ва комментҳо яъне ки фикрҳои худона ҳатман менависем. ва бародарои азиз, чӣ хеле ки динамо дар навор дидем дар канали реп портал, яъне ки канали доди худо, бадикро даъват мекунам ва бадикро мепурсам ки барои чӣ шахроми абдухалимро ин хел гуфтаӣ дар видео. ва бадик дар ҷавоб мегӯяд ки вай барои яъне ки худ медонисту ин видеоро баровард ва барои просмотр ва дигар ва ғайраҳо гап мезанад бадик ва боз савол медиҳад ки ту аз шахроми абдухалим чӣ мехоҳӣ? ва дар ҷавоб бадик мегӯяд ки агар шахром айма бахшиш напурса, ман голосоша мемонам. бародарои азиз, шумо дар ин мавзӯъ чӣ фикр ақида доред? Дар поён бинависен ва видеода ҳатман лайка монед. ва гуфтаниём ки рости гап ман ба ягонташ бахилӣ надорам ва проста ман мегӯм ки бадик рост мегӯяд ва ман тарафдори бадикам. барои ҳамин кадоми чӣ фикре дорад, чӣ ақидае дорад, дар поёни видео менависа ва фикроша. боқӣ сарбаланду обод бошем. бародарои азиз, дастгирия фаромӯш намекунем ва бо хабарҳои нава интизор мешавем. паноҳтон ба худо.